як гафота гапад. Ака, як фокус бکنیم тамошо кун. Об, ҳарама. Кафта қати. Мафино хел фокуса бисёр тамошо кардем. Бисёр мухлиси ҳамин фокусёрум. Мухлиси? О. Тамошо кардем. Кайфара мешуд. Кайфара шуд наста. Инам хел мекунам. Хоб. Любой момент стоп буд. Стоп, стоп да. Нигоҳ кун. Чуҷои ман. Стоп. Ҳамиҷа нигоҳ кун. Картара бигирӣ. Ина братан. Картара гирифтӣ? О. Нигоҳ карка. Ман диданам ягон чи надорам. Имзо кун. Имзо монам а? О, картада имзо мон. Ина братан ҷо мо имзои мо конкретна да. Картада имзо мон. Нигоҳ карка. Ина. Айниш карта биқаб. Хоб, ина. Нигоҳ кун. Ираҷамон мақсад ки Ҳа. ягон фикр накунӣ ки картат алиш мешавад, чӣ мешавад, фаҳмидӣ? Бо диққат. Картата сахт биқаб кун. Ина. Нигоҳ кун. Картара медронӣ? Об бачадор ондишго? Майли. Иҷа шашумо бидронӣ? Ина мира? Да дастам бударам поли миро. Бикан. Ина братан. Мақсад бовар кунӣ ки ҳамин чиза хид дарам ди. О, дарам. Оҳо, ин мехириша? Аббо. Карта дарадаги. Майда майда кадиша. Майда кади. О. Рафт, а? Ина бародарон, карта рафт. Тамошо кун. Яъни картаи шуморо ҳозир бояд нав кунем, занги. Бале. ин шамол нахирӣ? Вот, тоба Ҳамин кардам. картаи шумо ака. бародаро, хайли мегӯм ки ина нега. Бори якуме ки ман ҳилабозӣ ё мебинам. Ина тои дараҷара ҳилорам буда. Ҳамин картара ку нав хурд, майда кардам, кирч кард. Ина бо ҳамин хелишкард ки буд ҳамин бошам. Ин намефаҳмам ки ин чӣ бошад. Бародар? Ин фокса, а? Раҳмат бародар. Ин фоксаи шуморо хеле беҳтар аст. Мода падарка?